کاری ننگ همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارات دولت پیشروان تشبسکار و فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум надагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоати ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. натиҷаҳои сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҷумҳурии мардумии чин. бо заҳмати созанда ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни истиқлоли давлатӣ дар доираи тадбирҳои ободонӣ сокинони мамлакат бо талоши муштарак симои шаҳру деҳотро боз ҳам ободу зебо мегардонанд. оғози дарси сулҳ, роҳнамо ва фардои дурахшон дар тамоми муассисаҳои таълимии кишвар рӯзи дониш бо шукӯҳ ва шодмонӣ таҷлил гардид. 5 солаи рушди саноат, истеҳсоли 253 навъи маҳсулот дар вилояти Суғ. Шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. 31 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Тянҷини ҷумҳурии мардумии чин шуданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 31 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Тянҷини ҷумҳурии мардумии чин шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Тянҷин президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро намояндагони воломақоми ҷумҳурии мардумии чин гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровули фахрӣ саф ороста буд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вохӯрии сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва дигар чорабиниҳои байналмилалӣ иштирок намуда як қатор мулоқотҳои дуҷониба анҷом медиҳанд. август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Тянҷини ҷумҳурии мардумии чин дар маросими истиқболи роҳбарони ҳайатҳои иштироккунанда дар чорабиниҳои ҳамоиши созмони ҳамкории Шанхай иштирок намуданд. раиси ҷумҳурии мардумии чин муҳтарам Си Ҷинпин дар маркази байналмилалии Мейцзян сарвари давлати мо муҳтарам эмомалӣ раҳмонро истиқбол гирифтанд ва сипас аксгирии якҷояи роҳбарони ҳайатҳо ва барномаи консертӣ баргузор шуд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Тянҷини ҷумҳурии мардумии Чин бо сарвазири ҷумҳурии Ҳиндустон Нарендра Модӣ суҳбати самимӣ анҷом доданд. Зимнан доир ба густариши робитаҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангиву башарӣ табодули афкор сурат гирифт. Сарони ҳарду давлат аз раванди рушди муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Ҳиндустон изҳори қаноат намуданд. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тянҷин дар ҷаласаи созмони ҳамкории Шанхай иштирок ва суханронӣ намуданд. гузориши ҳамкорони мо. 1 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тянҷин дар ҷаласаи созмони ҳамкории Шанхай иштирок ва суханронӣ намуданд. سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان با راهبر کشور میزبان چین محترم سی جین پین برای در سطح بلند تشکیل نمودن همایش و مهمان نوازی صمیمی اظهار سپاس نمودند. راهبر دولت ما محترم امامعلی رحمان نقش سازمان همکاری شانگهای را در رشد همکاری کشورهای اعضا نظررس ارزیابی کرده گسترش میبعده مکالمه سیاسی با اعتماد را در راه رسیدن به هدفهای سازنده ضرور شمردند. ما رشد همکاری در سمت‌های افضلیت‌ناک اقتصاد از جمله نقلیات و ترانزیت، انرژتیک، صنعت، کشاورزی، اینواسیون و رقمی سازی را مهم می‌شماریم. ابراز داشتند پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان. سرور دولت ما درباره تدبیرهای حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت رشد انفراستراکچور نقلیاتی و از خودکنی اقتدار گیدر انرژتیکی کشور اندیشه‌رانی نمودند. امکانات‌های تاجیکستان برای جلب سرمایه بر رشد صنعت، تأسیس کارخانه‌های معاصر، کارکرد ذخیره‌های کندنی‌های فایده‌ناک و بخش آگروصنعتی معرفی کرده شد. راهبر دولت با در نظر داشت امکانات‌های محیط طبیعی تاجیکستان اشتراکداران همایش را به همکاری گسترده در ساحه سیاحی بخصوص سیاحی اکولوژی، کوهنوردی و طبابتی دعوت نمودند. ضمن تحلیل وضع تامین امنیت منطقوی همکاری کشورهای اعضای سازمان در مبارزه مشترک با تروریسم، اکستریمیسم، سپاراتیسم و رادیکالیسم در همه ظهورات آن، اینچنین با تهدیدهای کیبری، گردش غیرقانونی مواد مخدر و دیگر نمودهای فعالیت جنایتکاری فراملی ضرور شمرده شد. تاکید گردید که سازشنامه‌ها عاید به تأسیس مرکز ضد مخدراتی سازمان همکاری شانگهای و مرکز یونیورسالی مبارزه با خطرها و تهدیدهای امنیتی کشورهای اعضای سازمان همکاری شانگهای که امروز به امضا رسید، دورنمای نو را برای همکاری دولت‌ها در سمت‌های ذکر شده باز می نماید. پیشوای ملت از راهبران کشورهای اعضای سازمان همکاری شانگهای در رابطه با دستگیری از قرار شورای سران دولت‌های اعضا جهت تأسیس مرکز ضد مخدراتی سازمان در دوشنبه اظهار سپاس نمودند. گفته شد که با مقصد گسترش همکاری بسیار جانبه در مبارزه با تروریسم و منبع‌های مبلغ‌گذاری آن با تشبث تاجیکستان و دستگیری سازمان ملل متحد روند دوشنبه عاید به مبارزه با تروریسم فعالانه پیش برده می شود. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان بار دیگر موقع استوار و تغییرناپذیر تاجیکستان را در سمت حل وضع مرکب در شرق نزدیک و دیگر کشورهای جنگ زده تاکید نمودند. سرور دولت ما اظهار داشتند که مذاکرات و مکالمه راه یگانه حل همه بحران‌ها و نزاع‌ها می‌باشند. در بخش فرهنگ تقویت همکاری فرهنگی و بشردوستانه با لایحه‌های نو تعلیمی و اجتماعی امر مهم دانسته شد. در این ضمن از شریکان دعوت کرده شد که در فورم جوانان کشورهای سازمان همکاری شانگهای که سال آینده در تاجیکستان برگزار می‌گردد اشتراک نمایند. راهبر دولت محترم امامعلی رحمان از تشبث‌های جهانی کشور ما از جمله در سمت حل مشکلات مربوط به آب آشامیدنی و حفظ پریخ‌ها یادآور شده. تاکید نمودند که تاجیکستان زیاده از 20 سال است که مسائل جهانی مربوط به ذخیره‌های آبی، اقلیم و رشد استوار را پیش میبرد. از جمله میدان‌های بین‌المللی روند آب دوشنبه و روند دوشنبه عاید به حفظ پریخ‌ها را رشد می‌دهد. پیشبرد تشبث تاجیکستان عاید به قبول قطعنامه مخصوص مجمع عمومی سازمان ملل متحد درباره اعلان 10 ساله تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده، ادامه تدبیر
тадбирҳои башардӯстонаи кишвари мо номида шуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарурати ҳамёрии зичи кишварҳои оилаи созмони ҳамкории Шанхай, Созмони Милали Муттаҳид, ташкилотҳои шарики минтақавӣ ва дигар ҷонибҳои манфиатдорро таъкид намуданд. аз ҳамроҳ шудани ҷумҳурии халқии демократии Лаос ба сифати 15-умин шарики муколамаи созмон истиқбол карда шуд. дар анҷоми ҷаласа 15 санади нави ҳамкорӣ аз ҷумла созишнома оид ба таъсиси маркази зидди мухаддиротии Созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе ба имзо расид. 1 сентябр дар шаҳри Тянҷин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай бо президенти Бонки Осиёии сармоягузориҳои инфрасохторӣ Ҷин Литсюн мулоқот намуданд. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми бонкро дар рушди инфрасохтори устувор ва таҳкими ҳампайвандии кишварҳои минтақа намоён номиданд. таъкид гардид ки бонк дар татбиқи 4 лоиҳаи сармоягузорӣ дар Тоҷикистон ба маблағи умумӣ беш аз 430 миллион доллар иштирок дорад, аз ҷумла дар сохтмони нерӯгоҳи Роғун ва пули бузурги мошингарди дарозиаш 920 метр дар ноҳияи Нуробод. дар ин зимн бонк тасмим гирифтааст ки маблағгузории худро ба нерӯгоҳи Роғун ба миқдори 500 миллион доллари амрикоӣ расонад. ҷонибҳо имконоти васеъи ҳамкорӣ дар самти энергетикаи сабз, аз ҷумла сохтмон ва навсозии нерӯгоҳҳои барқии гуногун иқтидор ва ба истифода додани дастгоҳҳои офтобию бодиро муҳокима намуданд. дастгирии молиявии бонк барои татбиқи лоиҳаҳо дар самти идоракунии захираҳои об, коҳиш додани хатари селу ярч ва ҷалби технологияҳои муосири назорату мониторинг зарур шумурда шуд. ба тақвияти ҳамгироии нақлиётӣ, рушди инфрасохтори он ва навсозии низомҳои коммуналӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. ҳамкорӣ барои ҷалби сармояи хусусӣ, рушди шаклҳои инноватсионии маблағгузорӣ ва усулҳои нави молиявӣ аз самтҳои ояндадори робитаҳо номида шуд. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тянҷин дар ҷаласаи Созмони ҳамкории Шанхай плюс дар мавзӯи татбиқи бисёрҷониба, таъмини амнияти минтақавӣ ва мусоидат ба рушди устувор иштирок ва суханронӣ намуданд. роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба роҳбарияти кишвари мизбон барои ташкили сатҳи баланди чорабинӣ ва дар доираи созмон фароҳам овардани имкони хуби баррасии масоили ҳамкорӣ изҳори сипос намуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба нақши Созмони ҳамкории Шанхай дар рушди ҳамкории гуногунҷанба андешаронӣ карда, таваҷҷӯҳи роҳбарони кишварҳо ва намояндагони воломақоми созмонҳои иштирокдори ҳамоишро ба масъалаҳои мубрам ва ҳалли мушкилоти глобалӣ ҷалб намуданд. ба таваҷҷӯҳи иштирокдорони ҷаласаи Созмони ҳамкории Шанхай плюс тадбирҳои то имрӯз анҷомдодаи Тоҷикистон дар соҳаҳои афзалиятноки нақлиёт, гидроэнергетика, саноат ва дигар самтҳо расонда шуд. даъват карда шуд ки бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир ҳамкории муштарак тақвият дода шавад. роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон аз ҷумла дар самти ҳалли мушкилоти вобаста ба оби ошомиданӣ ва ҳифзи пиряхҳо ёдовар шуда, ҳамаи кишварҳо ва созмону ниҳодҳои минтақавию ҷаҳонии алоқамандро ба ҳамкории самарабахш даъват намуданд. 1 сентябр дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия Владимир Путин баргузор гардид. зимни суҳбат ҷонибҳо масъалаҳои мубрами муносибатҳои дуҷонибаро баррасӣ намуда, доир ба натиҷаҳои ҳамоиши Созмони ҳамкории Шанхай табодули афкор намуданд. масъалаҳои алоҳидаи рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ низ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. ҳамчунин масъалаҳои вобаста ба ҳамоишҳои дар пеш истодаи сатҳи олӣ баррасӣ шуд. идомаи ахбор.
дар муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонии пойтахт намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе паёми табрикотии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро ба муносибати рӯзи дониш расониданд. гузориш дар ин хусус. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе паёми табрикотии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба муносибати рӯзи донишро ба ҳайати 84 нафараи омӯзгорон ва 2000 хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 назди сараёсати маорифи шаҳри душанбе расониданд. таъкид гардид ки рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ ва дигар ҷанбаҳои ҳаёти ҷомеа бе ривоҷи илму фарҳанг ва донишу технологияҳои пешрафтаи муосир ғайриимкон аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пайваста зимни мулоқотҳояшон бо кормандони соҳаи маориф ва дигар намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ таъкид менамоянд ки дар сиёсати иҷтимоии кишвар соҳаи илму маориф ҳамчун яке аз самтҳои калидӣ боқӣ монdaa ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои рушди он тамоми имкониятҳои худро истифода мебарад ва маблағгузории соҳаро ҳамасола ба таври назаррас афзоиш медиҳад. масъулини сараёсати маорифи шаҳри душанбе низ паёми табрикотии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро ба аҳли омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе низ расонида таъкид намуданд ки таълиму тарбия омили асосии пешрафти миллат буда дастгирии ҳаматарафаи соҳаи маориф аз самтҳои муҳимтарини сиёсати давлат маҳсуб меёбад. иттилоъ дода шуд ки дар баробари ҳазорон дустурияки дигари кишвар имрӯз дар ин муассисаи таълимӣ 471 кӯдак нахустин бор қадам ба мактаб гузошта саҳифаи тозаи ҳаёти худро боз намуданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе табрикоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро дар робита ба рӯзи дониш ва оғози соли нави таҳсил ба 1140 нафар хонанда ва 54 нафар омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 шаҳри душанбе низ расониданд. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ ба масъалаи рушду ташаккул додани илму маориф муҳайё кардани шароити навини таълим дар муассисаҳои таълимии ҳамаи зинаҳои таҳсилот аҳамияти махсус медиҳад. тадбирҳои амалӣ гардида ба тарбия ва камолоти маънавии насли наврас мусоидат карда ба ҷавонону наврасон имкони васеъ аз худ кардани донишҳои замонавӣ, забонҳои хориҷӣ, техникаву технологияи мутобиқ ба талаботи замони имрӯзаро фароҳам меорад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 бо омодагии ҳамаҷониба ба рӯзи дониш чорабинии идона баргузор гардид. паёми табрикотии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба муносибати рӯзи дониш аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе расонида шуд. таъкид гардид ки дониш калиди пешрафти ҷомеа ва ояндаи равшани ҳар як миллат аст. рӯзи дониш на танҳо оғози соли нави таҳсил балки ҷашни маърифат фарҳанг ва ҳамбастагии ҷомеа ба хотири оянда мебошад. паёми табрикотии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба муносибати рӯзи донишро намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба ҳайати омӯзгорон хонандагон ва волидайни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе расониданд. бо байнобат гирифтани имконоти мавҷуда дар муассисаҳои таълимӣ хонандагонро бештар ба омӯзиши илмҳои замонавӣ ҷалб намуданд. ба хонандагон таҳсили пурмаҳсул ва ба омӯзгорону устодон нерӯи тозаро таманно намуданд. рӯзи дониш ва оғози соли нави таҳсил дар замони соҳибистиқлолӣ ба яке аз рӯйдодҳои муҳими ҳаёти маънавии ҷомеа табдил ёфтааст. имсол рӯзи дониш ва оғози соли нави таҳсил ба 167 нафар дустуряконе ки дар ин муассисаи таълимӣ бори аввал ба остонаи мактаб қадам диҳодаанд бештар хушоянд буд. сулҳро бо калимаи хуб, бо рафтори инсондӯстона, бо эҳтироми калон ба хурд ва муҳаббати волидон ба фарзандон дар рӯзи аввали таҳсил 105 нафар омӯзгори ин муассисаи таълимӣ ба 2330 нафар хонанда бори дигар таъкид намуданд. паёми табрикотии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба муносибати рӯзи донишро намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба ҳайати омӯзгорон ва хонандагони гимназия ба номи асадулло ғуломови шаҳри душанбе низ расониданд. иброз гардид ки дар ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтар намудани вазъи соҳаи маориф баландбардоштани сатҳи зиндагии омӯзгорон ва боло бурдани мақоми омӯзгор дар ҷомеа
тадбирҳои мушаххас ва судманд амалӣ мегарданд. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати мамлакат соҳаи маориф рушд намуда, сатҳу сифати таълим беҳтар гардида истодааст. бахшида ба оғози соли нави таҳсил дар муассисаи давлатии таълимии гимназияи назди донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода низ чорабинии идона баргузор гардид. зикр гардид ки оғози соли нави таҳсил ибтидои марҳилаи навини омӯзиш ва дастёбӣ ба комёбиҳои наву тоза мебошад. аз ин рӯ хонандагонро зарур аст ки бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда пайи омӯзиши илму дониш шуда, ҳамчун мутахассиси соҳибкасб дар рушду тараққии ҷомеа нақши созгор гузоранд. дар муассисаҳои таълимии донишкадаи донишгоҳи олӣ, муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, касбӣ шаҳру ноҳияҳои мамлакат таҳсили хонандагон оғоз гардид. муҳассилин дар симхонаҳои таъмиршуда бар ҳаво муҷаҳҳаз бо лавозимоти хониш, аёнияту дигар воситаҳои таълим таҳсилро идома медиҳанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 1 сентябр барои аҳли маорифи кишвар бо фарорасии аввалин рӯзи соли нави таҳсил лаҳзаҳои фараҳбахши зиёд дорад. ба истиқболи рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши бошукӯҳ баргузор гардид. дар чорабинӣ омӯзгорону кормандон ва донишҷӯёни донишгоҳ иштирок доштанд. ҳамчунин дар ҳамоиш ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. таъкид гардид ки 3 августи соли 2025 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рӯзи дониш ва дарси сулҳ беҳтарин суханону ҳидоятҳоро иброз доштанд, ки он сармашқи фаъолияти аҳли зиёву маорифи кишвар мебошад. зикр шуд ки баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ва омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. дар забони соҳибистиқлолӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон зери таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастовардҳои бузурги илмию таълимӣ ва байналмилалӣ шарафёб шуда, макони омода намудани мутахассисони варзида, нафарони соҳиби тафаккури миллӣ ва шаъну шарафи ватандӯстӣ мебошад. донишгоҳи миллии Тоҷикистон яке аз калонтарин муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар кишвар ба ҳисоб рафта, дар он бештар аз 23 000 донишҷӯ таҳсил менамояд. дар ин донишгоҳ зиёда аз 1379 омӯзгор фаъолияти босамар доранд. татбиқи технологияи ҳозиразамон дар раванди таълим дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон хеле густариш ёфта барои гузарониндани дарсҳои назариявӣ, амалӣ, лабораторӣ ва иҷроиши корҳои илмӣ тадқиқотӣ шароити муосир муҳайё мебошад. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби хатмкунандаи донишгоҳ ба таври рамзӣ калиди дониш ва дафтарчаи имтиҳонӣ ба донишҷӯи соли аввали донишгоҳ супорида шуд. сулҳу дониш пояи зиндагии шоиста ва ояндаи дурахшони миллат. таҳти ин унвон чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи дониш аҳли омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистонро ба ҳам овард. дар партави сиёсати маорифпараваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, ки зода ва ҳамқадами замони истиқлол аст, барои баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва тайёр кардани кадрҳои ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ пайваста тадбирҳои босамар амалӣ карда мешаванд. зеро дар марҳилаи рушди босуръати технологияи муосир, хусусан технологияи иқтисоди рақамӣ ва ҳамзамон тибқи талаботи меъёрҳои стандарти байналмилалӣ, тайёр намудани мутахассисони соҳибихтисос барои соҳаҳои афзалиятдори ҷомеа дар меҳвари фаъолияти аҳли омӯзгорони ин даргоҳи илму хират қарор дорад. бо сарфарозӣ иброз шуд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ таҷлили арзандаи рӯзи дониш дар муассисаҳои таълимӣ дорои аҳамияти хос мебошад ва маҳз дарси сулҳ аз ҳадафҳои меҳвари сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки бо мақсади ҳифзи арзишҳои давлатдории миллӣ ва рушди устувори илму маориф баргузор мегардад. рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазири мудофиаи кишвар генерал полковник Эмомалӣ Собирзода оғоз гардид. нахуст ба майдони баргузории чорабинии идона байрақи ҷангӣ бо тартибу низоми хос ворид карда шуд. таъкид шуд ки ин рӯз барои ҳар як курсанти донишкада рӯзи фаромӯшнашаванда ва дар ҳаёти онҳо лаҳзаи хотирмону таърихӣ ба ҳисоб меравад.
خوشبختانه با شرافت استقلالیت دولتی و دستگیری‌های همه‌جانبه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون نسبت به ساحه معارف و خدمتچیان حربی امروز در دانشکده حربی وزارت مدافعه شرایط مساعد تعلیم و تربیت فراهم آورده شده است که با استفاده از آن همه ساله این دانشکده عالی حربی کشور را صدها نفر جوانان با ننگ و ناموس ختم نموده همچون متخصصان خوب ساحه نظامی در صف‌های ارتش ملی با وطن صادقانه خدمت میکنند. سال روان به دانشکده حربی وزارت مدافعه بیش از 300 نفر جوانان داخل شده نام پرشرف کورسانت دانشکده را سزاوار گردیدند. از این شماره قریب 100 نفر برای تحصیل به خارج کشور سفربر شدند. عین زمان دانشکده مذکور با شرایط زمان معاصر از روی 20 اختصاص متخصصان صاحب تجربه ساحه نظامی را آماده می نماید. تحصیل در دانشکده حربی رایگان به راه مانده شده جوانان بعد ختم در زینه بکالور سزاوار رتبه حربی لیتنانت می شوند. ختم کننده های دانشکده حربی امکان دارند بعد ختم این درگاه علم آموزی تحصیل خویش را در یک قطار دولت های خارج کشور ادامه دهند. دانشجویان دانشکده مذکور بعد ختم این مؤسسه و مؤسسه های عالی تعلیمی حربی کشورهای خارج در هیئت ساختارهای نظامی کشور به وظیفه ها تعیین کرده می شوند. соли равон наздики 300 нафар тарбиятгирандагон шомили литсеи ҳарбии вазорати мудофиа гардиданд ки мехоҳанд баъди бо муваффақият идома додани таҳсил дар ин мактаби ҳарбӣ ва гирифтани маълумоти олии касбӣ дар муассисаҳои олии ҳарбӣ дохил ва хориҷи кишвар соҳиби номи баланди афсарӣ гарданд ва бо садоқат ба ватан ва халқи азизи хеш хизмат намоянд. ин майдони сафароии литсеи ҳарбӣ аст ки ҳамаи ҳайати шахсӣ аз ҷумла тарбиятгирандагони соли аввали он саф оростанд бо ифтихор ба истиқболи соли аввали таҳсил дар ин мактаби мардонагиву ватандорӣ. бо чунин тантана ва рӯҳияи ватандӯстона дар литсеи ҳарбии вазорати мудофиаи мамлакат низ бахшида ба оғози соли нави хониш бо иштироки устодону толибилмон ва масъулини ин ниҳоди қудратӣ ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. пас аз даровардани байрақи ҷангӣ ба майдон ва садо додани суруди миллӣ аз ҷониби ҳозирин сипас масъулини роҳбарикунандаи вазорати мудофиа курсантони ин муассисаи таълимиро бо оғози соли нави хониш табрику муборакбод намуда илму донишро раҳнамои ҳамешагии ҳар як фард дар зиндагӣ арзёбӣ карданд ва таъкид намуданд ки ҳеҷ як бахши фаъолияти ҳаёти инсонро бе омӯзиши илмҳои замона ва техникаҳои ҳозиразамон тасаввур кардан ғайриимкон аст. ҳамзамон аз онҳо даъват намуданд ки чун муҳофизони фардои ватан дар роҳи интихобкардаи худ собитқадам ба баҳри омӯзиши нозукиҳои соҳаи низомӣ ҳамеша дар талош бошанд. чорабиниҳои тантанавии маросими савгандёткунӣ беш аз 300 нафар таълимгирандагони донишкадаи ҳарбӣ ки дар остонаи таҷлил аз 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ рост омадааст ба таври бошукӯҳ мувофиқ ба талаботи оинномаҳои умумии ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва басу хотирмон баргузор гардид. он ҷавонони далеру матиниродае ки имтиҳонҳои дохилшавиро дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа бо муваффақият супоридаву сазовори номи донишҷӯ гаштаанд бо тантана савганди ҳарбӣ ёд карданд ки он ифодагари садоқату вафодории ҳар як донишҷӯ ба халқ баҳри ҳифзи ҳимоя ва хизмати содиқона ба ватан мебошад. афсарони ояндаи марзу буми ватан зимни ёд намудани савганди ҳарбӣ дар назди ҳозирин мувофиқ ба талаботу муқаррароти он ва ҳамчун ҷавонони содиқу сарбаланди диёр бо аҳди ҷавонмардона қавл доданд ки савганди ёд намудаи худро дар раванди таҳсил ва минбаъд дар ҷараёни кору фаъолияти пурмасъул пост дошта дар таъмини зиндагии осоишта пойдории сулҳу субот ва ваҳдати комили ин сарзамини аҷдодӣ саҳми арзанда мегузоранд. ватани худ содиқона хизмат мекунам. масъулини вазорати мудофиаи мамлакат зимни баромади худ дар назди ҳайати шахсӣ ва дигар иштирокчиёни ҷамъомади тантанавӣ вобаста ба таъкидҳои пайвастагии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соҳаи илму маориф аз аҳамияти бузурги таърихии он дар ҳамаи давру замон ёдоварӣ намуда таъкид карданд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба соҳаи илму маориф ва таълиму тарбияи ҷавонон алал хусус кадрҳои баланд ихтисоси соҳаи низомӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида маърифатнок намудан ва баланд бардоштани сатҳу сифати дониш дар ҷомеа яке аз ҳадафҳои муҳими сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат мебошад. чорабинии бошукӯҳу тантанавӣ дар пойгоҳи донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа бо баровардани байрақи ҷангӣ аз майдони баргузории ҷамъомад ва гузашти низомиву қадамзании тантанавори афсарону курсантони ин боргоҳи илми низомӣ ба поён расид.
дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав ҳамоиш доир карда шуд. нахуст намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ҳамаи устодону донишҷӯёни ин боргоҳи илмро аз номи роҳбарияти ҳукумати мамлакат табрик намуда барои идомаи таҳсили хубу аъло бурдбориҳо таманно намуд. воқеан ҳам сулҳ неъмати бебаҳо буда, хусусан барои сокинони ватани азизамон арзиши бузург дорад, зеро мардуми мо сулҳу оромӣ ва суботи сиёсиро бо баҳои ниҳоятгарон ба даст оварданд. донишгоҳи давлатии бохтар аз 14 факултет иборат буда, дар 45 кафедра аз рӯи 94 ихтисос мутахассисонро омода менамоянд. зикр шуд ки дар донишгоҳи давлатии бохтар зиёда аз 20 000 донишҷӯ таҳсил менамояд ки ба онҳо 622 нафар омӯзгорони соҳибтахассус илм меомӯзонанд. дар тӯли соҳибистиқлолии мамлакат донишгоҳи мазкур бо шароити муосир таъмин гардида, дастоварди устодону донишҷӯён ба маротиб афзун гардидааст. таъкид гардид ки ҷавонони имрӯза бояд бо донишу маҳорати хеш ва меҳру садоқат ба ватан дар ҳифзу устувории давлатдории миллӣ нақши муҳим дошта бошанд. дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ рӯзи дониш дар фазои идона таҷлил гардид. дар оғоз меҳмонон ва иштирокдорони ҳамоиш аз гӯшаҳои навтаъсисдодаи раёсати донишгоҳ ки ба ифтихори 80-солагии донишгоҳ омода шуданд боздид ба амал оварданд. ҳамзамон аз намоиши дастовардҳои илмӣ ва эҷодии устодону донишҷӯён ки дар даромадгоҳи бинои асосӣ ташкил гардида буд дидан намуданд. зимни баромадҳо қайд гардид ки таҷлили рӯзи дониш рамзи эҳтирому арҷгузорӣ ба дониш ва хираду маърифат мебошад. доштани донишу хират, ақлу заковат мояи ифтихори ҳар як инсон аст. таъкид доштанд ки донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар партави сиёсати илмпарваронаи пешрои миллат масъулияти бузурги тарбия ва рушду камоли насли ҷавонро бар дӯш дорад ва аз донишҷӯён тақозо менамояд ки бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулият таҳсил намоянд. дар интиҳои чорабинӣ ба як гурӯҳ донишҷӯёни курси аввал шаҳодатнома ва дафтарчаҳои имтиҳонотӣ супорида шуд. таъкид гардид ки омӯхтани илм муқаддастарин вазифа ва меҳвари асосии таҳкими шахсият дар рушди ҷомеа мебошад. ҳамасола санаи 1 сентябр дарси аввали соли хониш аз дарси сулҳ оғоз мегардад. ба ин муносибат дар донишгоҳи давлатии Данғара бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҳайати устодону донишҷӯёни ин даргоҳ чорабинии бошукӯҳ доир гардид. гуфта шуд ки таҷлили рӯзи дониш ва баргузории дарси сулҳ дар оғози соли хониш бо суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз анъанаҳои неки даврони соҳибистиқлолӣ, тантанаву бузургдошти саводу дониш ва хираду маърифати мардуми кӯҳанбунёди тоҷик мебошад ки ин аз таваҷҷӯҳи хоса доштани сарвари давлат ба соҳаи илму маориф далолат медиҳад. тавре пешвои миллат дар суханронияшон бахшида ба рӯзи дониш ва дарси сулҳ иброз доштанд, сулҳ сари баланду қомати болои мо, бахту саодати ҳар як хонадон ва асоси пешрафти давлату миллат, аз ҷумла рушди соҳаи маориф мебошад. дар навбати худ мактабу маориф василаи ҳифзу таҳкими сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ дар ҷомеа ба ҳисоб меравад. бахшида ба рӯзи дониш ва дарси сулҳ дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон низ чорабинии тантанавӣ доир карда шуд. дар ин ҷамъ омад масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, устодону кормандон ва донишҷӯён иштирок намуда рӯзи донишу дарси сулҳро хотирмон истиқбол намуданд. гуфта шуд ки рӯзи дониш дар Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун санаи бузургдошти илму маърифат истиқбол гирифта мешавад. зикр гардид ки донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон яке аз дастовардҳои назарраси соҳаи тандурустии даврони соҳибистиқлолии мамлакат мебошад ки бо мақсади таъмин намудани муассисаҳои тандурустии вилояти Хатлон бо кадрҳои баландихтисоси соҳа бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2016 дар ноҳияи Данғара таъсис дода шудааст ва дар тӯли 9 соли фаъолият ин донишгоҳро соли чорум аст ки донишҷӯён бо муваффақият хатм намуда ба фаъолият равона мегарданд. ҳамин тариқ дар қатори донишгоҳу коллеҷҳо 89 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Данғара ки дар онҳо 50947 нафар хонандагон таълиму тарбия мегиранд, соли нави хонишро чун ҳамасола аз тамошои суханронии роҳбари давлат бахшида ба рӯзи дониш ва дарси сулҳ оғоз карданд.
дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 воқеъ дар деҳаи ғарғараи ҷамъияти деҳоти корези ноҳияи Данғара дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ омӯзгорону муҳассилин ҷамъ омада ҷиҳати сармашқи кору таҳсил намудани маслиҳату супоришҳои сарвари давлат мулоҳизаронӣ карданд. дар ин рӯзи фараҳбахш ба чанде аз хонандагони ин муассиса тӯҳфаҳои соҳибкор Нусратулло Файзуллоев аз қабили сару либос ва лавозимоти хуниш расонида шуд ки аз ин наврасон изҳори хушнудиву ташаккур намуданд. дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42 деҳаи Ҳусейншайхи ҷамъияти деҳоти Корез ҳам ба ин муносибат ҷамъомад доир карда шуд. баромадкунандагон вобаста ба дастуру ҳидоятҳои навбатии сарвари давлат андешаронӣ намуда зикр доштанд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҷлили рӯзи дониш ва дарси сулҳ пайваста аз дастоварду пешравиҳо, натиҷаҳои ислоҳоту навсозӣ, татбиқи консепсияву барномаҳои давлатӣ, сатҳи донишу малакаи донишҷӯёну хонандагон ва нисбат ба бурду бохти соҳаи илму маориф ҳамчун соҳаи ояндасози давлат ва ҳалли масъалаҳои соҳа ёдовар шуда насли ҷавонро ба илмомӯзӣ ва омӯзгоронро ба тарбияи дурусти насли ҷавону наврас ҳидоят намуданд. дар идомаи ин чорабинӣ тӯҳфаҳои соҳибкор ба хонандагони синфҳои поёнии ин муассиса низ расонида шуд. ташаббускори ин амали нек бо дастгирӣ аз сиёсати муваффақу писандидаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ният доранд ки минбаъд низ бо роҳандозӣ намудани ин қабил иқдомҳои наҷибу хайрхоҳона дар таъмини шоистаи некуаҳволии сокинони кишвар ҳиссагузор бошанд. бо фарорасии 1 сентябр рӯзи дониш ва оғози соли нави таҳсили 2025-2026 дар тамоми муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ ҳамоишҳои тантанавӣ баргузор шуданд. дар ин рӯз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 80 ноҳияи Ёвон низ шоҳиди як чорабинии идона ва хотирмон гардид. ин чорабинӣ бо баргузории дарси сулҳ оғоз ёфт ки ҳадафаш баланд бардоштани маърифати сулҳдӯстӣ ва таҳкими арзишҳои инсонӣ миёни хонандагон мебошад. дар ҳамоиш намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, омӯзгорон, волидон ва хонандагон иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинӣ масъулин аз дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат дар самти рушди соҳаи маориф ёдовар шуда таъкид доштанд ки илмомӯзӣ омили асосии пешрафти шахс ва ҷомеа мебошад. мақсад аз баргузории дарси сулҳ тарғиби сулҳу ваҳдат, дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ, ватандӯстӣ ва арзгузорӣ ба арзишҳои миллию давлатдорӣ мебошад. иброз гардид ки тоҷикистони соҳибистиқлол маҳз бо шарофати сулҳу суботи устувор тавонистааст дар ҳама соҳаҳо ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. хонандагон бо шеъру таронаҳои ватандӯстона, саҳначаҳои тарбиявӣ ва рақсу сурудҳои миллӣ баромад карданд ки фазои идонаро боз ҳам рангинтар сохт. баргузории чунин чорабиниҳо дар саросари кишвар доир гардида бозгӯи онанд ки дар сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи маориф ва тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. истиқболи соли нави таҳсил ва қабули синфҳои як дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар фазои идона хушу хотирмон сурат гирифт. аз чеҳраи муҳассилин аён гардид ки онҳо ин рӯзро бесаброна интизор буданд, зеро аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳравар мебошанд. масъулони муассисаҳои таълимӣ дар ин ноҳия барои сазовор қабул намудани муҳассилин дар соли хониши 2025-2026 омодагиҳои ҳамаҷониба дида хонандагонро дар сифхонаҳои зебову барҳаво ва با عیانیت‌های خونیش با تحصیل فرا گرفتند. کلی آموزگاران ناحیه میر سعید علی حمدانی دستور و هدایت‌های نکی پیشوای ملت را در رشد ساحه معارف مهم ارزیابی نموده با احساس بلند مسئولیت کوشش می‌نمایند که در سمت فعالیت روزمره خود به دستاوردهای نظررس نائل گردند. در روز دانش از محصلین دعوت به عمل آورده شد که باید از آموزش فن‌های طبیعی، دقیق، ریاضی، تکنیک و تکنولوژی زمانوی و علم‌های معاصر برخوردار باشند و در آینده موقع شایسته را صاحب شوند. از فراهم گردیدن شرایط‌ها آموزگاران و محصلین به دولت و حکومت مملکت اظهار سپاس و قناعتمندی نموده آموزگاران خود را بهره برآمدن فعالیت صادقانه و صافدلانه در سمت به کمال رسانیدن این قشر جامعه عهده‌دار می‌شمارند. در 962 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، 10 مؤسسه تحصیلات عالی، 21 مؤسسه های تحصیلات میانه کسبی واقع در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت سال تحصیل 2025-2026 را با برگزاری جمع آمد قبول خوانندگان به صنف 1
و دانشجویان به سال اول تحصیل، ارج و احترام به آموزگار، بیان اندیشه، راهنمایی اهل علم و زیاد به نورسان و جوانان جهت آموزش از خودکنی علم‌های زمان استقبال گرفتند. به مناسبت آغاز سال نو تحصیل در دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов با اشتراک رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد، آموزگاران و دانشجویان چاره‌بینی برگزار و تاکید گردید که با توجه و دستگیری‌های دائمی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دانشگاه دولتی خوجند با عملی گردیدن تدبیرهای ضروری و مانند تأسیس آزمایشگاه‌های مجهز با تکنیک و تکنولوژی معاصر و به راه ماندن اختصاص‌های نو، سطح تعلیم و تربیت بهتر و خوبتر گردید. حالا در دانشگاه در 18 فاکولتت از روی 102 اختصاص متخصصان آماده کرده می شود. رهبریت و آموزگاران دانشگاه از فراهم آوردن شرایط مساعد برای تعلیم و تربیت نورسان و جوانان، زیاد کردن مبلغ‌گذاری ساحه معارف، دوره به دوره بلند برداشتن مزد مهنت آموزگاران، زیاد نمودن بورس و استیپندیاها اظهار خوشنودی کردند. در ادامه چاره‌بینی دستاوردهای آموزگاران و دانشجویان دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورov معرفی گردیده و 10 نفر آموزگار سابقه‌دار که سالهای طولانی در این بارگاه علم و معرفت فعالیت نظررس دارند، تحفه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد تقدیم کرده شد. سال نو تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی ولایت سوغد از جمله در گیمنازی رقم 2 واقع در ناحیه باباجان غفورov با برگزاری جمع آمد آغاز یافت که در آن روحیه بلند آموزگاران، خوانندگان، والدین آنها انعکاس یافته، همگان جهت فراهم بودن امکانات مساعد بهره تحصیل نسل نورس قناعتمندی خود را بیان داشتند. در دوام 7 ماه سال روان در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد 34 بینای صنفخانه‌های تعلیمی برای 4000 جای نشست در یک بست، 19 بینای مؤسسه تا مکتبی با فراگیری 2150 نفر کودکان ساخته به استفاده داده شده. حالا جهت بنیاد 38 مؤسسه تا مکتبی و ساختمان 66 مؤسسه تعلیمی کارها ادامه دارند. این امکانات‌ها بهره بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت و نسل نورس و جوانان میباشد. 6769 نفر محصلین 77 مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، لیسه، گیمنازی‌ها، مرکزهای رشد بروقتی کودکان و 3474 نفر آموزگاران صاحب علم و صاحب تخصص شهر سرافشان باستانی درس صلح را در روحیه بلند علم و معرفت آموزی دایر نمودند. باعث خرسندی است که سال نو تحصیلی 2025-2026 روز دانش و درس صلح را محصلین و معارفچیان شهر سرافشان با بنیاد بیناهای نو تعلیمی، مرکزهای رشد انکشافی کودک، آشخانه و تالار مجلسگاه‌ها و کتابخانه استقبال گرفتند. از جمله امروز در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 36 مرکز انکشاف بروقتی کودک با فراگیری بیش از 50 نفر کودک در دو بست، 2 صنفخانه فنی متماتیک و فیزیک با تمام لوازمات خوانش برای 120 نفر محصلین در دو بست ساخته مورد استفاده قرار داده شدند. فعلا اوج کارهای ساختمانی در بیناهای نو، صنفخانه‌های علاوگی و تالارهای ورزشی در نزد مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 4 68 59 35 18 و از نوسازی بینای کودکستان در دهه صندوقندک با مرام ادامه دارد. با استقبال سال نو تحصیل در شهر پنجکن چند انشاءات ساحه معارف مورد بهره برداری قرار گرفتند که همگی با مساعدت مقامات محلی و سهم به واسطه ساکنان در دایره دستور سپارش‌های پیشوای ملت به طریق حشر ساخته شدند. یکی از چنین انشاءات بینای علاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 121 در دهه بوستانده جماعت دیوتی سرز میباشد. بنا از 2 آشانه و 6 صنفخانه عبارت بوده. امکانیت فراهم می‌آورد که صدها خوانندگان در شرایط بهتر و فراختر به تحصیل فرا گرفته شوند. در صنفخانه‌های نو میز و کرسی و لوازمات تعلیمی پورا تامین شده. محیط مناسب برای خوانندگان و آموزگاران مهیا گردید. خوانندگان با چهره گشاد و با روحیه ادانه در صنفخانه‌های نو قدم گذاشتند و این اقدام را نشانه غمخواری دولت و جامعه به ساحه معارف ارزیابی کردند. در مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 81 واقع در دهه چهارباغ جماعت دیوت کوسه‌تراش نیز بینای علاوگی با 7 صنفخانه ساخته شد. این اقدام مشکل چندین ساله نورسایی صنفخانه‌ها را برطرف نموده امکانیت می‌دهد که تعلیم اکنون در دو بست برآمده مانده شود. آموزگاران اظهار می‌دارند که محیط فراهم گردیده به آنها امکانیت می‌دهد تا در شرایط بهتر درس گذرانیده به صفت تعلیم و تربیت توجه بیشتر ظاهر نمایند. خوانندگان نیز از آن ابراز خوشنودی می‌کنند که مکتبشان زیباتر و صنفخانه‌هایشان روشن‌تر گردیده است. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 68 دهه ساحل دیوت سوجینه باشد 4 صنفخانه علاوگی به استفاده داده شد. با افتتاح آنها شرایط تحصیل برای ده‌ها خواننده بهتر گردیده امکانیت فراگیری
فراگیری بیشتر تامین می شود. ساکنان محلی تاکید می نمایند که ساختمان سیمخانه ها محض با همدستی اهالی و دستگیری مقامات محلی انجام پذیرفته ثابت می سازد که رشد معارف کاری تمامی جامعه می باشد. با افتتاح چنین انشاءات تعلیمی امروز در شهر پنجکن صدها خوانندگان در شرایط معاصر و سیمخانه های نو به درس آغاز نمودند. این اقدام باز یک دلیل روشنی آن است که ساحه معارف همیشه زیر توجه دولت و حکومت قرار داشته. همزمان اهالی نیز با حس بلند وطندوستی و مسئولیت در رشد و پیشرفت این ساحه مهم سهمگذار می باشند. افتتاح چنین انشاءات و آغاز کردن سال نو تحصیل در محیط ایدانه باز یک مرحله تازه رشد معارف در شهر پنجکن محسوب یافته برای نسل جوان امکانیت فراخ آموزش و تحصیل فراهم آورده است. در 157 مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ریاست معارف شهر وحدت روز دانش سال نو تحصیل 2025-2026 در سطح بلند دایر گردید. استقبال سال نو خوانش را کارمندان ریاست معارف شهر در همدستی با مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت با بنیاد یک چند مؤسسه نوی تعلیمی، بنیاد زیاده از 80 صنفخانه‌های نوی علاوگی و نوسازی مؤسسه‌های تعلیمی در سطح بلند استقبال گرفتند. فرح و شادمانی نسل نورس در روز دانش گواهی از آن می‌دهد که نورسان مکتب را کاشانه اساسی علم آموزی برای خود دانسته با آمادگی همه‌جانبه به مکتب قدم می‌گذارند. بنای اساسی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 30 در جماعت دهاتی بازاربای برونف شهر وحدت سال 2019 با هدایت‌های سازنده پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان و با اقدام صاحبکار وطنی شمس‌الله سعدالله زاده بنیاد گردیده است. همه ساله ختم کنندگان این مؤسسه تعلیمی برای ادامه تحصیل به دانشکده و دانشگاه‌های جمهوری داخل شده نام دانشجویی را سزاوار می‌گردند. در روز دانش و استقبال از جشن 34 سالگی استقلالیت دولتی امروز از جانب صاحبکار وطنی، آموزگاران و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 30 شهر وحدت صاحب تحفه ارزشمند گردیدند. با سهم صاحبکار موفق در انشاءات تعلیمی یک صنفخانه کامپیوتری مجهز با 14 عدد کامپیوتر معاصر به آموزگاران و خوانندگان تقدیم کرده شد. همکنون با بهتر نمودن شرایط مؤسسه تعلیمی آموزگاران و خوانندگان تصمیم گرفتند که صفت تعلیم و تربیت را باز هم بهتر نموده در المپیادهای فنی و آزمون‌های جمهوریوی و بین المللی فعالانه شرکت می‌نمایند. чанд лаҳза пеш ба мо иттилоъ расид ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри тянҷини ҷумҳурии мардуми чин бо раиси ҷумҳурии исломии эрон масъуди пизишкиён мулоқот намуданд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар оғози суҳбат аз тамоюли афзояндаи тамосу мулоқот дар самтҳои олӣ ва баланд изҳори қаноат намуданд. ҷонибҳо ба густариши равобити иқтисодиву тиҷоратӣ, ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, ҳамлу нақли байналмилалӣ, илму фановариҳо, кишоварзӣ, тандурустӣ ва дигар бахшҳои барои ҳарду ҷониб манфиатовар таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. аз лағви раводид миёни тоҷикистону эрон ки дар пешбурди ҳамкорӣ дар соҳаҳои гардишгарӣ, тиҷорат, нақлиёт, фарҳанг ва тиб нақши назаррасе гузоштааст, истиқбол карда шуд. атрофи вазъи кунунии мураккабу ноустувор ва пешгӯинашаванда дар ховари миёна табодули афкор сурат гирифт. ба таҳкими ҳамкорӣ дар доираи ниҳодҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. дар ин робита ба кишвари дӯст барои ҷонибдорӣ аз ташаббуси тоҷикистон барои таъсиси маркази зидди мухаддиротии созмони ҳамкории шанхай дар душанбе изҳори сипос карда шуд. дар саҳифаи навбатӣ таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои варзишӣ. дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон тоҷикистонро 3 варзишгар, 2 писар ва 1 ҷавондухтар маъруфӣ намуданд. ягона намояндаи тоҷикистон байни духтарон Мадина Қурбонзода аз худ маҳорати олии техникиву тактикӣ нишон дод. дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон байни ҷавонписарон намояндаи дигари Тоҷикистон Лоиқ Қутбиддинов дар вазни то 60 килограмм малакаву маҳорати хуби техникиву тактикӣ нишон дода миёни ҳамсолонаш аз кишварҳои мухталифи ҷаҳон бо медали нуқраи чемпионат сарфароз гардид. дар мубориза барои унвони чемпиони ҷаҳон дар финали чемпионати ҷаҳон байни наврасон дар соли 2025 бо Эрнур Бартигалӣ аз Қазоқистон вохӯрданд. ҳамин тариқ
او با گرفتن عنوان چمپیون جهان سرفراز گردیده. لایق قطب‌الدینوف با مدال نقره چمپیونات جهان در سال 2025 شرفیاب شد که این بهترین نتیجه بین پهلوانان نورس تاجیک می باشد. بینندگان عزیز، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. با شما زندگی آباد و آسایش‌تر را تمنا داریم. سلامت باشید.